дар шаҳри Исфара рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ таҷлил намуданд. Нахуст сокинони шаҳр бо мақсади арҷгузорӣ ба яке аз муқаддасоти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон парчами миллӣ роҳпаймоӣ доир намуданд. Сокинони касбу кори гуногун ва донишҷӯёну толибилмон бо парчамҳои давлативу шиору навиштаҷотҳои васфкунандаи соҳибихтиёрии милливу давлатӣ ва ифтихор аз ватандорӣ аз ду самти шаҳр ба сӯи майдони парчами давлатӣ роҳпаймоӣ намудаву нишоту сарафшонӣ доштанд. Тантанаҳои мазкур бозгӯӣ аз он мекарданд ки парчам дар радифи конститутсия нишон ва суруди миллӣ ба ҳайси рамзи басо арзишманди милливу давлатӣ барои мардуми тоҷик муқаддас аст, зеро таърихи навини давлатдории тоҷикон гувоҳи он аст ки арҷгузорӣ ба рамзҳои миллӣ ки парчами давлатӣ яке аз онҳо мебошад, барои дарки амиқи ғояҳои олии марбут ба ҳуввияти миллии мардум нақши муассире дорад. Парчам мақсаду мароми созандаи миллати тоҷикро инъикос намуда ифодагари роҳи таърихии он мебошад. Парчам яке аз рамзҳои муҳими давлати соҳибистиқлоли мо, нишонаи ҳаёти осоишта, ваҳдат, сарфарозӣ ва ифтихори миллӣ мебошад. Парчами давлатии мо таҷассумгари ҳастии миллати соҳибдавлат ва тамаддунофари тоҷик, иттиҳоду сарҷамъии он ба шумор меравад. Дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ мардуми шарафманди кишвари мо бо саъю талош дар роҳи ваҳдату ягонагӣ исбот намуданд ки ворисони арзандаи гузаштагони ватанпарасту озодандеши худ ҳастанд. Минбаъд дар кохи фарҳанги шаҳр бо ширкати намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, роҳбарони ҷомеаҳои меҳнатӣ, омӯзгорон ва муҳассилини муассисаҳои маориф ва собиқадорон ҷамъомади бошукӯҳе доир гардид. Дар ҷараёни он гуфта шуд ки санаи 24 ноябр барои тоҷикону тоҷикистониён на танҳо рӯзи арҷгузорӣ ба парчами давлатӣ, балки ҳамчунон рӯзи гиромидошти арзишҳои деринаи таърихию фарҳангӣ ва маънавии миллӣ, гузашта аз ин рӯзи эҳтироми миллат ба давлату давлатдорӣ маҳсуб меёбад. Парчами давлатӣ баёнгари соҳибистиқлолии мамлакат, инъикоскунандаи фарҳангу тамаддун, таҷассумгари ифтихори миллӣ ва ору номуси ватандорӣ, рамзи баҳамоиву ваҳдатофарӣ ва башоратдиҳандаи азму иродаи устувори мардум мебошад. Парчам пайвандгари дирӯзу имрӯз, қутбнамои фардои неку обод ва ҳидоятгари иттиҳоду ҳамбастагии тоҷикистониён аст. Дар анҷом аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи зебои тараннумгари эҳсоси соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ манзури ҳозирин гардонида шуд.